Салом алейкум, ба канали Ядгар Девелопер хуш омадед. Ман Акбар разработчик дар Дубай кор мекунам, кори фаъолията мекунем. Имрӯз дар бораи HTML гап мезанем. HTML чист? Дар ин курс чӣ хел модулҳоро ёд мегирем? Чӣ чиза меомӯзем? Чӣ практика мекунем? Ҳамаша имрӯз дар борааш гап мезанем. Имрӯз шиносшавӣ аз HTML сар мекунем. HTML чист? HTML мумкин бисёр одамое ки завқи барномасозӣ доранд ё кор карда истодаанд или ягон дар университет, мактаб дар презентатсия кардагиен, мумкин шунавидагӣ бошен дар бораи HTML. HTML як короткий описаниеша. Агар бигирем ки полноценно бихонем: Hypertext Markup Languages, яъне забони тамғаи гиперматнӣ. HTML кай пайдо шудагӣ? 1991 як номи учёни Том Бернс-Ли дар европейски компания ядерни исследованиеда кор кардагӣ буд. Баъд фикр мекунад ки чӣ хел документҳоро расилка хати чӣ кунанд, связаться кунанд. Баъд 1991 Том Бернс-Ли як вебсайте ки месозад, дар ӯ саҳифа дар бораи WW, маънош ки World Wide Web мефаҳмонад. Ана ки HTML забоне ки тамоми интернетро ба вуҷуд овард. Як аз саҳифаи оддӣ дар соли 1991 то миллионҳо вебсайтҳоро муосир имрӯза. Агар шумо HTML меомӯзед, шумо мефаҳмед ки чӣ гуна кор мекунад интернет. Ана бигирем ки HTML як забони махсус аст ки браузер онро мефаҳмад ва аз рӯи он намуди саҳифаро месозанд. HTML чӣ кор мекунад? HTML нишон медиҳад сарлавҳаҳо, матнҳо, расмҳо, тугмаҳо, видеоҳо, кнопкое ки ҳастанд медироен. Инҳо монтиҷа медироен. Кнопка ҳастад, сурат ҳастад, категорияе ки ҳастанд меҷиқен. Ин ҳамаш чӣ будааст? HTML. Сарлавҳо, матнҳо, расмҳо, тугмаҳо, видеоҳоро нишон медоданд. Ана ки хулоса чӣ? Хулосаи мо HTML и асоси веб аст. Барои сохтани сайт аз он сар мекунем. Дарсҳои навбатӣ мо мегзарем тегҳо, матнҳо, линкҳо, чӣ хел кор кардан дар код, чизҳоро меомӯзем, чӣ хел установка кардан дар коди, мисол кадом программо қад истифода барем барои код нависан, ҳамаша дарси дигарда мегзарем. Ана ки коди аввалини саҳифаи HTML чӣ хел бояд шавад? Агар дидаста бошед, инҷода ҳамаш кодҳое ҳастанд, текстҳое ки ҳаст. Агар ин аҳамият додаста бошед: Салом ҷаҳон, ин саҳифаи аввалини ман аст. Ана хеле инҷури нависта мешавад. Шумо ин кода вақте ки нависен, результат фақат чӣ мебирояд? Салом ҷаҳон, ин саҳифаи аввалини ман аст. Дар бораи нами doctype, HTML, head, title, body, h1, p дарси оянда якта ба якта мегзарем. Чӣ мешавад, чӣ намешавад. Дарси моро то охирша гӯш кардаги бошед раҳмат. Дарсҳои оянда ба наздикӣ мебирояд. Тамошо кунед, подписатсия кунед, лайк монед, комментарий монед, баъд дӯстотонро равон кунед. Раҳмат барои вақтон.